субҳи 9 майи соли ҷорӣ дар боғи ба номи Раҳмон мурчаи шаҳри Бухтар дар назди пайкараи ёдгории шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ шӯрабинии идона бо иштироки раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, кормандони ташкилоту идораҳо, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, хонандагони мактабҳо ва сокинони шаҳри Бухтар баргузор гардид. нахуст раиси вилояти Хатлон ва дигар иштирокчиёни чорабинӣ ҳамчун рамзи эҳтиром дар назди пайкараи ёдгории шаҳидон гулчанбар гузошта сари таъзим фуруд оварданд. сипас раиси вилоят ба сухан баромада ҳамаи иштирокчиёни ҷамъомади мазкурро бахшида ба рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ табрик намуда оид ба қаҳрамониҳои иштирокчиёни ин ҷанг ибрози назар кард. инчунин гуфта шуд ки меҳтарони мо дар он давру замон бо ҷони худ бозӣ карда баҳри ҳифзи шаъну шараф ва давлату миллати хеш бар зидди фашизм ҷангида ободию осоиштагиро барои ҳамаи мо то ба имрӯз мерос гузоштанд. раиси вилоят дар давоми баромади хеш қайд намуд ки мо набояд ин ҳама ҷонисориҳоро баҳри ҳифзи ин марзубон фаромӯш кунем. ҷавононро мебояд аз амалкарди қаҳрамонҳои ҷанги бузурги ватанӣ ибрат гиранду барои ҳифзи хоки ин сарзамин талош кунанд. бояд зикр кард ки бо қарори раиси вилояти Хатлон барои 17 нафар иштирокчиён ва маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ ки алҳол дар қайди ҳаёт ҳастанд ба миқдори 2500 сомонӣ мукофотпулӣ дар арафаи рӯзи ғалаба таъин гардид. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ба оидати ҳамаи иштирокчиёни ҷанг рафта кӯмакпулиҳоро ба онҳо супориданд. Не прятал за спины ребят, летят самолеты, танки горят, да бьет ее комбат. қисмати дигари чорабинии имрӯзаро ҳунармандони бахши фарҳанги вилоят ва хонандагони мактаб бо сурудани суруду тарона ранги дигар зам намуданд. бояд гуфт ки аз ин баромади фарҳангӣ ҳозирин то дер лаззат бурданд. набиёни Сайдабор, Фирдавс Умаров барои Рӯзномаи Хатлон.